Ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom.tj. Имрӯз 3 сентябри соли 2023 ва пешкаши шумо 9 та хонаи фурӯшӣ ва 1 та хонае ки ба эҷора спорида мешавад аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо ва имрӯз пешкаши шумо мегардад. Ду хонага дар шаҳри Душанбе ки ба иҷора яъне аренда спорида мешавад, инчунин ду хонагаҳои фурӯшӣ дар Новостройка ки нархҳо ҳамагӣ аз 140 то 220 ҳазор сомония мебошад. Ду хонага дар Зарафшони шаҳри Душанбе бо ремонт бо нархи 320 ҳазор сомонӣ, инчунин як хонага дар наздикии Садбарг ЖД вокзал, се хонага дар назди бозорча Якум Советский бо нархи 370 ҳазор сомонӣ таъмир дорад ва ду хонага дар 112 микрорайони шаҳри Душанбе. Дӯстони азиз, ними ҳамин хонаҳои ҳамирӯза навор монд аз шаҳри Душанбе мебошанд, ними дигаш аз дигар минтақаҳо, аз ноҳияи Хӯросон, ноҳияи Вахш, ноҳияи Рӯдакӣ ва ноҳияи Данғара. Барои ҳамин ҳатман навор монад то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хубро аз даст надиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. Тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ё ин ки ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp муроҷиат кунед. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. хонае ки ба иҷора спорида мешавад яъне аренда дар шаҳри Душанбе ду хонага мебошад бо масоҳати 58 метри квадратӣ дар даҳума шунаи бинои Новостройка. Бино лифт дорад дӯстони азиз. хона дар рӯ барои кинотеатри Ватан, рӯ барои компания Вавилон ҷойгир аст. доми Книжный мир мебошад наздикии Садбарг ва меҳмонхонаи Серена. нархи ҳармоҳа пардохташ дӯстони азиз 3,5 ҳазор сомонӣ мебошад. термекс, кондитсионер, телевизор, обогреватель, пилисос, сушилка, қолин, парда, спальни оина, шифонер, яхдон, газ, кухни гарнитур, тифаль, крупа, крупача, посуда, подушка, одеял, умуман ҳама чӣ дорад дӯстони азиз. ҳар моҳа пардохташ 3,5 ҳазор сомонӣ мебошад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, WhatsApp доранд. аз номи каналмон муроҷиат кунед дӯстони азиз. ва тамошобинони гиромӣ, наворе ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон кардан, мо ускорид карда дар навормон мондем. агар хоҳед ҳамин видеоро ба ягон хел ускорина тамошо кунед, ба рақамҳои соҳиби хона муроҷиат кунед. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Хӯросон, деҳаи Меҳнатобод. 3 дар хона, лави раҳдаҳай, 12,5 сотиқ замин, 3 дар хона, кухни, баня дар даруншай, таъмири миёна дорад дӯстони азиз. об барқ ҳаст, канали об наздикай, ҳуҷҷатош 100%, гирди хонара бетони заборош рехтагӣ. нархаш бошад ҳамагӣ 125 ҳазор сомонӣ, савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, аз номи каналмон муроҷиат кунед дӯстони азиз. рақамҳое ки охирашон 25-27 мебошанд, WhatsApp доранд. марҳамат. боз хотиррасон мекунем дӯстони азиз ки ҳавлия хоная 80% хона ремонт дорад, обам ҳаст. барои маълумоти бештар ба рақамҳои соҳиби хона муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Вахш, ҷамоати 20-солагӣ. ай ноҳияи Вахш 15 километр дурай, 13 сотиқ замин ва 3 дар хона дорад, як калидор, таъмир миёна, об ва барқ ҳаст, ҳуҷҷатош 100%, ошхона, анҷомхона, баня ва ҳоҷатхона дорад. нархаш бошад 160 ҳазор сомонӣ. боз арзон мешавад ва алиш мешавад ба квартира дар шаҳри Бухтар ё ин ки ноҳияи Вахш, болои Суммете, мегӯяд соҳиби ҳавлӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, рақамҳои Россия WhatsApp доранд. аз номи каналмон муроҷиат кунед дӯстони азиз ва чӣ саволе ки пайдо карден, ба рақамҳои соҳиби хона занг зада пурсон шавед. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Ҳасанобод. ноҳияи Рӯдакӣ пештар номаш Ленский район мебошад. ҳавлӣ иборат аз 4 сотиқ замин ва 3 дар хона, ҳоҷатхона, ҳаммом, ҳезумхона, ошхона, ҳар кадомиш алоҳида мебошанд. боз калидори дароз дорад. анҷомхона, боз ҳезумхонаи 6-7 метра. нархи хона бошад 230 ҳазор сомонӣ, деҳаи Ҳасанобод, ноҳияи Рӯдакӣ.
рақамҳо барои тамосда рӯи экран дӯстони гиромӣ, рақамҳое ки охирашон 4818 мебошанд WhatsApp доранд, аз номи каналмон муроҷиат кунед. ҳавлии арзон дар ноҳияи рӯдакӣ мебошад. дӯстони азиз, ҳамагӣ 230 000 сомонӣ. чӣ хеле ки мебинед хонаҳо таъмир доранд, мешавад даромада зиндагӣ кунӣ. 4 сотиқ замин ва 3 дар хона. марҳамат дӯстони азиз, дарахтҳои мевадиҳандаам дорад ва нархаш боз арзон мешавад. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, деҳаи Шаҳбури кӯҳна. дӯстони азиз, ҳавлӣ иборат аз 8 сотиқ замин ва 3 дар хона мебошад. веранду навес, кӯхнӣ, баня, дегдонхона, анҷомхона ва уғул дорад. нархаш бошад 380 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, аз номи канали Дом DJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. 8 сотиқ замин ва 3 дар хона дар деҳаи Шаҳбури кӯҳна, ноҳияи Данғара. духонагаҳои фурӯшӣ дар бинои навастройкае ки дар ноҳияи рӯдакӣ ҷойгир аст. Пештараленский район, гардиши Ленинград, чораҳаи Светофор, назди масҷиди Калон. бино айни замон сохтмонаш рафтааст. 2 та лифт мешавад. дӯстони азиз, худи бино на он қадар дур аз мости 46 микрорайони шаҳри Душанбе мебошад. бино аз 12 ошона иборат аст. ширкати сохтмонӣ ҷадоме бурҷсоз биноро бардоштаистанд. дӯстони азиз, нархҳо арзон мебошанд. ҳамагӣ аз 140 000 сомонӣ то 220 000 сомонӣ мебошанд. нархҳо аз ошона ва аз квадратураи хона вобаста мешавад. нархҳо дӯстони азиз пеши масҷида ҷойгир аст ва квадратураҳо чӣ гуна аст? 43, 50, 54, 63, 74 ва 80 метри квадратӣ мебошанд. духонагаҳо аз 140 то 220 000 сомонӣ. бино айни замон сохтмонаш рафтааст. дӯстони азиз, бино оли тайёр нест. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. аз номи каналмон муроҷиат кунед. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Зарафшон, камтар болотар аз Зарафшон мебошад. дӯстони азиз, дарони маҳалла пеши ҳавли ҳода духонага мебошад бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар 5 ошонаи бинои навастройка. хона таъмир дорад. дӯстони азиз, соҳибаш мегӯяд ки срочна фурӯхта мешавад. дом дарони ҳавли ҳодай, роҳи поест, лифт надорад. хонен баъд занг занед, яъне гӯш кунед, баъд занг занед. мошинаи ҷомашӯӣ, шифонер, электронная плита, газовая плита, кондитсионер ҳамаш ҳаст. охирон нархаш мебошад ва нархи хона 320 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар рӯ ба рӯи ЖД вокзал ҷойгир аст, наздикии Садбарг. худи бино назди роҳи мошингарда ҷойгир мебошад. як хонага бо масоҳати 36 метри квадратӣ дар дуюм ошонаи бинои советӣ. худи бино аз 2 ошона иборат аст. якум ошонашда ошхона мебошад, оши ҳавопаймо. нархи хона 350 000 сомонӣ. нархи охир. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 4069 мебошанд. WhatsApp доранд. аз номи каналмон муроҷиат кунед дӯстони азиз. ва тамошобинони гиромӣ, ин хонаи мо навори алоҳидаша дар каналмон дорем. ман ссилкаша дар комментарияи видео мемонам. ҳатман даромада тамошо кунед дӯстони азиз. дар ҳамон видео мо ҳамашро ба пуррагӣ фаҳмонда нишон додагием. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсида ҷойгир аст. гардиши Ҷалҷам, рӯ ба рӯи бозорчаи якум Советский. доми кирпични саюзӣ, 4 этажа. хона дар якум ошона ҷойгир аст. таъмири миёна дорад, яъне ремонт талаб аст. 3 хонага бо масоҳати 60 метри квадратӣ дар чӣ хеле гуфтем якум ошонаи бинои советӣ. нархи хона бошад 370 443 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. Ду хонага бо масоҳати 54 метри квадратӣ дар 15-ум ошунаи бинои новостройка. Худи бино аз 15 ошуна иборат аст, назди роҳ мебошад. таъмири хуб дорад, қисман бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. Худи бино техпаспорт дорад. Дӯстони азиз, ҳуҷраҳо алоҳида, ҳаммом, ҳоҷатхона якҷоя. Дӯстони азиз, бино 2 талиф дорад, барқ, об ҳамавақта, отоплениям ҳаст. Элитни дом назди супермаркети Relax ҷойгир аст. Нархи хона 497 250 сомонӣ боз савдо мешавад. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. Барои реклама ба рақамҳои 97 1455 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо муроҷиат кунед. То боздид барори кор. худо нигаҳбон.